салом бинандагони гиромӣ, имрӯз 28 апрел ва ин барномаи ахбори озодӣ аст ки охирин хабарҳо аз Тоҷикистону ҷаҳонро пешниҳоди шумо мекунад. Дар нашри нави барнома ин матлабҳоро дорем. дар пайи таркишу сӯхтор дар як нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар душанбе як нафар ба ҳалокат расидааст. имеи телефони худро сабт кунед. дар Тоҷикистон даври навбатӣ ба қайдгирии телефонҳои мобилии сокинон оғоз ёфт. шояд ки мақсади асосӣ боз ҳам ҷамъоварии маблағ аз шаҳрвандон ва аз истифодабарандагони алоқаи мобилӣ бошад. ва муҳоҷирони тоҷик мегӯянд онҳоро аз Москав бо ваъдаи пули хуб барои кор ба манотиқи ишғолшудаи Украина бурданд ва фиреб доданд. баъди рафтан ҷо баргаштанам дади соати 5 намебудам биромадани дам фармони хичон буд ки мепаронанд чи мен камидани час буд. бар асари таркиш ва сӯхтор дар як нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар душанбе як нафар ба ҳалокат расидааст. ҳодиса нимарӯзи 28 апрел ва бино ба иттилои раёсати вазорати корҳои дохилӣ бар асари холӣ кардани гази моеъ сар задааст. ба иттилои хабарнигорони радиои озодӣ чанд нафар осеб диданд. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони мо Искандари Фирӯз ва Амир Исоев. соати 3:28 апрел дар рӯбарӯи донишкадаи санъати Тоҷикистон пайи ҳам 3 инфиҷор ва ба дунболаш оташсӯзии шадид рух дод. тибқи мушоҳидаҳои хабарнигорони радиои Озодӣ 2-3 дақиқа қабл аз инфиҷор болои нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар муқобили бинои донишкадаи санъат дуди ғализи сиёҳе намоён шуд. пас аз инфиҷори пайи ҳами дуввум ки хеле шадид буданд, озими маҳалли ҳодиса шудем. саҳни ҳавлии донишкада аллакай пур аз донишҷӯёни берун баромада буд ва бархе аз донишҷӯ духтарон дар ҳолати бад вале бидуни нишонаҳои ҷароҳатҳо рӯи замин мехобиданд. пас аз 2 дақиқа инфиҷори севум бо шиддати камтар рух дод ва ҳамин лаҳза нирӯҳои полис ва хадамоти оташнишонӣ ба ҷои ҳодиса ҳозир шуданд. дида шуд ки оташсӯзӣ дар нуқтаи фурӯши сӯзишвории Сора Ойл рух додааст. тақрибан баъд аз ним соат ки маҳалли донишкадаи санъатро тарк мекардем, оташсӯзӣ ҳамчунон идома дошт. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон иттилоъ дод ки таҳқиқи ин ҳодиса оғоз шуда, дар натиҷаи он касе осеб надидааст. аммо ба иттилоъи полиси шаҳри Душанбе як нафар дар ин ҳодиса ҷароҳатҳо бардошта дар бемористон ҷон бохтааст. бинандаи азиз, хабарнигорони мо ҳодисаро пайгирӣ доранд ва ҷузъиёти таркишу сӯхторро метавонед дар вебсайт ва саҳифаҳои дигари радиои Озодӣ дастрас кунед. хабари дигар аз Тоҷикистон. ҷасади Комрон Раҷабзода, сардори шуъбаи кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хоруғро ба Душанбе интиқол медиҳанд. дӯстонаш гуфтанд маросими ҷанозаи ӯ дар ноҳияи Синои пойтахт дар хонаи падараш барпо мешавад. бино ба иттилои манбаъҳои озодӣ, Комрон Раҷабзода ҳангоми амалиёти шаби 27 апрел дар Хоруғ кушта шуд. мақомоти Тоҷикистон рӯзи 28 апрел ҳам хабар доданд ки дар як даргирии нирӯҳои давлатӣ ва қочоқбарон дар Бадахшон шаби гузашта як низомӣ кушта шудааст. хабаргузории расмии Ховар навишт ки гурӯҳи мусаллаҳи қочоқбарони фаромилӣ иборат аз 8 нафар хатти сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Афғонистонро дар марзи Хоруғ убур намуданд. ба иттилои расмӣ, қочоқбарон ба тарафи Афғонистон фирор карда 3 ҳамкори тоҷикистонии онҳо кушта шуданд. аз Комрон Раҷабзода, сардори шуъбаи кумитаи давлатии амнияти миллӣ ки дар ин амалиёт кушта шуд, 3 фарзанд мондааст. барномаро бо гузоришҳои дигар пай мегирем. мақомоти Тоҷикистон аз соҳибони телефонҳои мобилӣ даъват доранд ки ҳар чӣ зудтар имеи телефонҳои худро ба қайд бигиранд, то мушкилиҳои дигаре пеш наояд. бо чунин мазмун аз шоми 27 апрел то ба ҳол ба чандин нафар муштариёни ширкатҳои мобилӣ низ паём расидааст. ҳарчанд мақомот сабаби ин тасмимро ҷилавгирӣ аз қочоқи телефон ва таъмини бехатарӣ арзёбӣ мекунанд, вале коршиносон чизи дигар мегӯянд. имей чист ва сабти он чӣ аҳамият дорад? ҳамкоронамон Алишер Зарифӣ ва Нигораи Фазлиддин тафсилот медиҳанд. ба телефонҳои баъзе муштариёни ширкатҳои мобилӣ SMS паёмак омада аз онҳо дархост шудааст ки то санаи 3 апрел IMEI ё рақами байналмилалии дастгоҳи мобилии худро расман сабт намоянд.
бар асоси ин огаҳинома сокинон феълан метавонанд тариқи ройгон чунин амалро анҷом диҳанд. мақомот ин иқдомро ба таъмини амният раб медиҳанд, вале бархе коршиносон бар ин назаранд, ки чунин амал дар баробари назорат болои сокинон ҳадафҳои дигар низ дорад. барои он ки вақте ки мо ҳамин аймаи рақамҳоро сабти ном мекунем, якумаш ин ки ин танҳо то 30 апрел мувофиқи ҳамон дастурҳо ройгон аст, аммо пас аз он чӣ мешавад? Агар ки ин чиз боз хизматрасонӣ пулакӣ шавад, ин хизматрасонӣ тамоман зиёдатӣ аст, ки ба кисаи мо ба манфиатҳои мо бархурд намекунад. ва аз ин нуқтаи назар шояд ки мақсади асосӣ боз ҳам ҷамъоварии маблағ аз шаҳрвандон ва аз истифодабарандагони алоқаи мобилӣ мебошад. ҳукумати тоҷикистон қарори сабти рақами аймаи ҳама гуна телефони мобилӣ, планшет ва ноутбукҳоро моҳи марти соли 2020 содир карда буд. масъулони хадамоти алоқа эҳтимоли пулакӣ шудани хизматрасониро дар ин самт тасдиқ намуда таъкид мекунанд, ки ҳадаф пешгирӣ аз амалҳои ғайриқонунист. пешгирии истифодаи ғайриқонунӣ, истифодаи таҷҳизотҳое ки сифаташ паст аст, дуюм пешгирии қочоқ, ворид намудани ҳамин таҷҳизотҳои ниҳоии телефонҳои мобилӣ, воситаҳои радиоэлектроникӣ барои истифода бо симкарт баро монда мешавад, пешгирӣ карда мешавад. рақами имейл рамзи 15 рақам аст, ки маъмулан дар пушти телефон, зери батарея ва ё менюи танзимоти телефон пайдо мешавад. ҳамчунин шумо метавонед ситорача панҷара 06 панҷараро зер карда рақами имейли худро дар экрани телефон пайдо бикунед. муҳим аст, ки рақами имейли худро бехатар нигоҳ доред ва бо шахсони дигар мубодила накунед, зеро он метавонад барои пайгирии макони телефони шумо ва ё назорати фаъолияти шумо истифода шавад. ба иттилои хадамоти алоқа, ширкати Net Solution дар ин самт хидматрасонӣ мекардааст, вале намояндагони ширкат ҳозир нашуданд мавзӯъро шарҳ диҳанд. маълум нест соҳиби ин ширкат кист. баъзе корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ низ нигаронӣ доранд чунин иқдом барои онҳо норӯшан аст. бинандаи гиромӣ, дар ин фурсати барнома порае аз гапи озодро мебинем, ки мавзӯи нашри навбатии он ҳадсу гумонҳо дар бораи дар курсии падараш нишастани Рустами Эмомалӣ, фарзанди президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аст. азбаски ин гуна сару садоҳо вақтҳои ахир зиёдтар шудаанд, ҳамкорони мо Саидҷафар Усманзода, вакили мардумӣ ва Шокирҷон Ҳакимов сиёсатшиноси шинохтаро ба барнома даъват карда дар ҳамин бора пурсиданд. تا کجا رستم امامعلی از دید شما استعداد و مهارت رهبری را داراست و شایسته است؟ من فکر میکنم که انی خود دقیق گپ زنم، چون که پروفسور سایه خوب هست. خیلی فشرده، خواهش میکنم. فشرده. من به شخصیت و هویت رستم امامعلی کار ندارم، ولی وقتی که رستم امامعلی و دیگر کادرهایی که گویا که نیستند در جهان هستند، با خودم بر این چک‌ها خودم بر اینها قیاس میکنم، سطح دانش، مهارت سخنوری، قابلیت گفتن، مسئولیت شناسی، صمیمیت در مناسبت با مردم، زمینه‌های داراگیشان، طرز و اصول زندگی، تربیت فرزنداشان بعد بها میدم. تشکر. جناب سید جعفر عثمانov به شما میگذاریم، یعنی که میخوایم بدانیم که تا کجا رستم امامعلی از دید شما استعداد و مهارت رهبری را داراست. مرحمت تا کجا شایسته است؟ ببینید، سرول از اون که این شخصیت در عائله پرزیدنت کلان شد. ببینید در اونجا مدنیت و اخلاق و طرز عائله‌داری دیگر است، عادی نیست. پرزیدنت با مثلا همه وزیرها متخصصون گفتگو میکنند، گپ میزنند. دیگر پهلو است که مثلا در گمرک کار کردن، تمام همون مبلغ‌هایی که دیگر شخصان با نفوذی که نمی‌سپردن دیگر اونجا به ترتیب در آورد. کمیته کار با جوانان نفوذ اون دیگر کرد، خوب تر کرد. در حکومت شهر هم خیلی تغییرات زیاد هست. خیلی من شخصا شما رستم امامعلی از پیش ندیدید، در صحبتش نبودید. من شخصا بودم در صحبت همین آدم. همین شخصیت باور کنید بسیار حلیم، بسیار خاکسار، بسیار با تمکین، نگاهی بلند ندارد، گپ نمیبرد، داد نمیزند. یگان وقار، یگان چیز المنتی مثلا که آدم شان و شرف پس کند یا که محدود کند نیست.
در حضور آدم بسیار خودش آزاد حس میکند، بسیار نگاه گرم دارد، بسیار یک صحبت گرمی همین یک عادلانه دارد و من حس نکردم که این آدم بی‌سواد است. من از دانش او حس کردم که این شخصیت دارد، اینتלקت بلند دارد. برنامه گپی آزاد فردا ساعت 14 به وقت دوشنبه و ساعت 12 به وقت مسکو در وبسایت رادیوی آزادی و همین کانال آزادی ویدیو در یوتیوب نشر می شود. در پی یک تحقیقات رادیوی آزادی و نستایش ورمیا معلوم شده است که شرکت با نام ابز بلیرایست مهاجران مهنتی را برای کوفتن خندق‌ها در زمین یخبسته به قلمروها از سوی روسیه غصب شده اوکراین برده است. مهاجران تاجیک میگویند بعدی انجام کار به آنها معاش وعدگی را ندادند، ولی شرکت این ادعا را رد کرده است. تفصیلات خلاصه تحقیقات و نظر مهاجر فریب خورده را در گزارش از شهلای گلخوجه ببینید. ماه январи соли 2023 шаҳрванди 27 солаи тоҷикистон Нурулло аз Москав барои кор ба вилояти Запорожье ҷалб шуд. гурӯҳи иборат аз 35 муҳоҷирро Сергей Коноплёв, коршарики корхонаи АБС Белрас дар вилояти Москав ба хотири анҷоми корҳои сохтмонӣ киро намуд. ин муҳоҷирон таҳти раҳбарии Нурулло бояд хандақ ва паноҳгоҳҳои зирзаминӣ меканданд. бар ивази кандани як хандақ ба муҳоҷирон дар маҷмӯъ 800 000 рубли русӣ ваъда шуда буд. ин коргаронро дар қаламравҳои ишғолшудаи вилояти Запорожье чӣ мегузарад تشویش نمیداد. ما رفتیم کار کردیم که اونجا بعد سرشی دیگه او بعدی رفتم اونجا برگشتم بعد ساعت 5 نمیبوندم برآمدنی دم فرمون خچون بود که میپرونن چی میگن کمیدن چسب بود دیگه اگه اون وزموز نبود طرفو برای دیگه خود نمیشه اومده. اما اتوبوس خچون زکس میکنن چی میکنن با هم گروپ همین روی میای. мушкилот баъди анҷоми корҳои сохтмонӣ оғоз ёфт. ба Нуруллов ва ҳамкоронаш 800 000 рубли ваъдашударо надоданд. Сергей Коноплёв ба муҳоҷирон тақрибан 600 000 рубл пардохт карда аз додани маблағи боқимонда худдорӣ намудааст. дар пай муҳоҷирон аз идомаи кандани хандақ даст кашида тасмим гирифтанд ки ба Москав баргарданд. аммо ба гуфтаи Нурулло теъдоди аз онҳо бинобар бепулӣ натавонистанд қаламравҳои ғасбшударо тарк кунанд ва то ба ҳол мунтазири маош ҳастанд. Нурулло мегӯяд ӯ ва ҳамроҳонаш баъди баргашт ба Москав ба зидди корфармо ба пулис шикоят карданд. пас аз ин кормандони пулис Нурулло ва ду коргари дигари тоҷикро боздошт кардаву онҳоро дар доститонӣ тарс доданӣ шуданд. вазорати корҳои дохилии Русия ва достони Москав ба дархостҳои система посух надод, аммо ба гуфтаи як манбае ки ба гузоришҳои пулис дастрасӣ дорад, Нурулло ва ҳамкасбонаш барои нақзи қонуни муҳоҷират мавриди тафтиш қарор гирифтанд, вале ҳеҷ қонуншиканиро пайдо накарданд, чунки онҳо дар Русия ба таври қонунӣ қарор доштанд. коршарики АБС Белрас Сергей Коноплёв нахост ба суолҳои система посух бидиҳад, аммо рад накард ки муҳоҷирони киро намудааш дар вилояти Запорожье кор мекарданд. дар ҳамин ҳол як манбаи наздик ба раҳбарияти ширкат ба система гуфт ки қурбониёни ин ҳодиса худи соҳибкорон мебошанд. артиши Русия ва мақомоти ишғолии ин кишвар аз тирамоҳи соли гузашта минтақаҳои забтшударо барои дифоъ омода мекунанд. тибқи тасвирҳои моҳвораӣ хандақҳои қариб кандашуда қариб тамоми хатти тамос аз Херсон то Клинсиро муҳофизат мекунанд. ҳуқуқдони украинӣ Павел Лисянский дар суҳбат бо система гуфт ба Нурулло ва муҳоҷирони дигар дар Украина барои чунин фаъолият доштанашон парвандаҳои ҷиноятӣ таҳдид мекунад. گروه از زنان خارجی در زندان در عراق گروسنه‌نشینی اعلام کردند. در این باره زنان قرقیزستانی از زندان شهر بغداد به روزنامه‌نگاران خبر دادند. میان زنانی که گروسنه‌نشینی اعلام کردند، شهروندان ازبکستان، داغستان، چچنستان، روسیه، آذربایجان و ترکیه نیز هستند. بینندگان عزیز، شما برنامه اخباری آزادی را تماشا کردید. خبرهای بیشتر در وبسایت و صفحه‌های رادیوی آزادی در فیسبوک و اینستاگرام، توییتر و تلگرام و تیک توک و ادناکلاسنیکی دسترسند. اگر خود شما هم شاهد خبر و حادثه یا منظره جالب شدید، میتوانید از طریق واتساپ و تلگرام با ما تماس گیرید. برایتان تعطیل خوب می‌خواهیم و تا ملاقات‌های بعدی، خدا نگهدار.